Салом, дӯстони ман, марҳамат ба канали ман, хуш омадед. Мана ҳамуқа дар як рейс ҳамуқа бародарамо через ош билет гирифта ба Тоҷикистон рафтистанд. Ягон хел проблема нашудааст дӯстон. Билета харен бо нархи азо мана паспортни пункт, таможни пункт одамо бе ягон хоф гузаштасиян истфарава. Марҳамат. Лайка монем, подписация фаромӯш накунед дӯстон. Мана таксисти қирғиз бародарои мои тоҷикои бурда бе ягон проблема аз таможни гузаронда мондосиянд. Ягон хел камбудӣ нашудааст. Марҳамат. Лайка монем, бисёр одамо бинанд бо нархи арзон билета харанд, мерафтагиҳо ба роҳи сафед. Миннатдор барои дастгириётон. Якҷаҳон ташаккур, радноё. Видео то охирша бинед. Истфара дар овра мондосиянд ҳамая.